бо ҷом дар даст ва бо медалҳои зарин қаҳрамонони мусобиқаи байналмилалии Аркаб 2026 ба Душанбе баргаштанд. Барои наврасони Академияи футболи Истиқлол ин танҳо бозгашт аз як мусобиқа нест. Онҳо дар аввалин иштирокашон дар мусобиқаи берун аз кишвар бо натиҷаи шоиста ва ҷоми мусобиқа ба ватан бармегарданд. Истиқболи гарму самимӣ дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе аз аҳамияти ин дастовард барои бозигарони ҷавон дарак медиҳад. Намояндагони дастаи Истиқлол, падару модарони футболбозон, мухлисон, аъзои гурӯҳи мухлисони Истиқлол ва намояндагони васоити ахбори омма барои пешвози қаҳрамонони Наврас ҷамъ омаданд. Аркаб 2026 аз 24 то 26 август дар шаҳри Алматои Қазоқистон баргузор шуд. Дар мусобиқа 12 дастаи академияҳои футболи кишварҳои Осиёи марказӣ ва Чин иштирок карданд. Дастпарварони Академияи Истиқлол марҳилаи гурӯҳиро бо 3 ғалаба, 1 мусовӣ ва 1 бохт паси сар намуда ба даври ниманиҳоӣ роҳ ёфтанд. Дар даври ниманиҳоӣ футболбозони Навраси тоҷик бар Остона бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуданд ва ба бозии ҳалкунанда, яъне финалӣ роҳ ёфтанд. ин мусобиқаи коммерсӣ набуд, мусобиқае буд ки ҳама академияҳои пурқуввати Осиё ва Федератсияи Россия ва Хитой иштирок карданд ва шумо шоҳиди он ҳастед ки наврасони мо дар ин бозиҳо худро хуб нишон доданд, ҷаҳду талош карданд ва сазовори ҷои аввал шуданд ва ин ҷомро ба Тоҷикистон оварданд ва аз фурсати муносиб истифода бурда аз номи худ ва аз номи футболбозони худ бо фарорасии истиқлолияти ватани азизамон ҳамаи шуморо табрику муборакбод гуфта ва ин ғалаба туҳфа ба тамоми тоҷикистониён аст. Дар бозаи ниҳоӣ рақиби Истиқлол дастаи Актобе буд. Наврасони тоҷик дар ин вохӯрӣ низ бартарии худро нишон дода бо ҳисоби 3-1 пирӯз гардиданд. Ҳамин тавр Академияи футболи Истиқлол барандаи Аркаб 2026 гардид. ҷом ва нишони зарин натиҷаи меҳнати бозигарон, мураббиён ва тамоми ҳайати академия дар ин мусобиқаи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. турнири Акаб иштирок кардем ва турнири Акаби Қазоқистон ва дар Қазоқистон 8 гол задам ва 5 асист кардам ва ман мехоҳам номбардори давлати худам шавам. мусобиқаи байналмилалӣ ба анҷом расид, аммо барои ин футболбозони Наврас роҳи бузурги футбол ҳанӯз дар пеш аст.